дуруд бинандаҳои азиз, тамошобинони шабакаи варзиш. Тими миллии футболи Тоҷикистон бо роҳбарии Усмон Тошев дар моҳи ноябр ду бозии санҷишӣ бо тимҳои мунтахаби Баҳрайн ва Амороти Муттаҳидаи Араб санаҳои 7 ва 12 ноябр анҷом медиҳад ва ин бозиҳо як марҳилаи омодагӣ ба рақобатҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ва ҷоми Осиё 2023 хоҳад буд. Имрӯз дар меҳмонии барномаи 90 дақиқа сармураббии тими миллии футболи Тоҷикистон Усмон Қудратович қарор доранд. Хушомадед ба барномаи мо. و دوستان عزیز یادآور میشم که بعد از بازی تیم ملی فوتبال تاجیکستان که اخیراً در شهر توشکند جمهوری ازبکستان برگزار شد، فوتبالبازان تاجیک با حساب 2-1 با باخت روبرو شدند و البته این بازی یک سنجش برای بسیاری از فوتبالبازان تیم ملی هم بود و میگفتید که بازی اخیری که در مقابل ازبکستان برگزار شد و البته هیئت دسته میزبان هم چندان کامل نبود، پره نبود و بعضی فوتبالبازان اونجا با تیم منتخب ازبکستان دعوت شدند که حتی باری اول هم حقوق پیدا کردند و تیم ملی در تیم ملی هنرنمایی کنند. خب تا چه اندازه شما از نتیجه بازی قناعتمند هستید و چه ها بودند که شما رو نگران کرد در بازی مقابل ازبکستان؟ якмаш ҳамун аз барои бозӣ кардан Ӯзбекистон кади боз кардан бисёр федератсия раҳбаро кӯмак карданд, гузаштаномо ачегара ҳамун бисёр документҳо тайёр карданд. лекин ҳамин аз тошкин пеш нӯма пеш мо бозӣ кардагӣ, нӯма қариб 10 моҳ шудагӣ, ноябра 19-аш мо қирғизокати бозӣ карда соли 2019 сол охири бозомо буд. аз барои ҳамон мо бозӣ кофтем. ин акун пандемия ҳама ба яхдека таъсир кард ки мо ба ҳам таъсир кард. чемпионат истод, баъд бо бозӣ кардан бачаҳо бобат истод ҳамун тайёргарошон ба яхдека ин таъсир расонд бачаҳо. лекин ҳамун боз кардагома фоидаиш расид ки мо бо як бор бачаҳо дидем, бачаҳо бо худаша бозӣ ба дид. чутои қувваташ, чутои суръаташ, фикр карданаш, ҳамин ҳамдигараша фаҳмиданаш мо дидем. албатта бой додем ин нағз не. но ман якта чиза гуфтане ки ман ҳар дафъа мегӯям ҳамин гапа бачаҳо ҳам мегӯям, федератсия ба мегӯям, анамон халқ балешко ба мегӯям ки ин бозоҳо дӯстона бозӣ, бозӣ санҷишӣ, ин бозӣ чӣ барояш дар кор? мо ин бозия бозӣ накунем ҳам мешуд, фақат тамрин кард, машқ карда истем мешуд, гап нест, ҳеч ҳама тинҷ мешуд. лекин мо ба ин бозӣ дар кор ки мо ҳам машқо ҳам мекунему, ҳам бозӣ мекунем. як мебинем бачаҳо аввал ина мебинем ва я мебинем. маънои бозӣ ҳамин. буремам набуремам ҳеч ки дамо сеачко наметад. лекин мо худомо ҳаракат мекунем буридан ба. фарқ надорад буридан ба. албатта ҳар як команда, ҳар як тренер, ҳар як бача ҳаракат мекунад буридан ба. ин кайфияти нағз метиҳад, ҳам рейтинг мешуд, ҳама чиз барояш нағз. лекин мо як кучамо ҳозир анам тухин. бозӣ дамо чӣ дод? бачаҳо дидан ки ҳамин бозӣ нишон дод ки мӯлтар меҳнат кардан дар кор. мӯлтар меҳнат кардан дар кор. ҳозир тамринои ҳозир ин мӯлтар тамрин кардан дар кор. тамриноя качествеша нақс кардан дар кор. сифати тамрино нақш шуданаш дар кор. моҳо ман бо як бор мегӯям, аз бозӣ пеш 5 рӯз 4 рӯз пеш ман уна ҷамъ мекунам. дига ман ҷамъ кардан ба ҳаққам нест. ин рӯзои фифа мешуд. асосии тамриноя ино клубба мекунад. ман намегӯям ки ин клубо минусаш ёки хатои не. ман гуфтане ки ҳамон клубоба тамриноя сифаташ ба яхти нигоҳ кардан дар кор. яъне шумо бар он назар ҳастед ки дар клубҳо он қадар ба сифати тамринҳо аҳамият намедиҳанд? чӣ ба ки бозингаро асосан клуб ба тарбия мебинад, клуб ба тамрин мебинад. ҳар рӯз машқаш аст, ҳар рӯз кораш аст. моҳо 4 рӯз 5 рӯз вақтум аст. аз барои ин бутун дунё ба футболисто, бозингаро, командошонба тайёрия мебинану зборни ба омдаги вақт мо да оно тактика метем. ин ту бозӣ мекунӣ, он ту бозӣ мекунӣ. кучошон ба нигоҳ кара, қувватошон ба нигоҳ кара, фикрошон ба нигоҳ кара ва ҳамин ки кати мо бозӣ мекунем. имират кати
O'zbekiston kati, Bahrain kati. Hamuna ba nigah karam o taktika metim. Man ona quvvatoshuna baland karam ba 4 roz vaqtam namerasad. Xud Mourinho amoniyat, xud Klopp amoniyat, Guardiola boshad namekunad. Ko'ram ma'nosh hamin mushkili zborni ana hamin ba. Ki agar timo naqs kor kunad, bacha tayyor biyot zborni ba. Mo da ono taktika дода кор карда метавонем. Аз барои ҳамон ана ҳамин O'zbekiston кади бозӣ дамо нишон дод ки қувватамон пасттар, суръатамон пасттар. Лекин фикри бачаҳо нағз буд. Фикри бачаҳо нағз буд. Аз шод 2-1 бой додагӣ бошем ҳам бачаҳо ҳеҷ телба нашуда ҳаракат карданд. Корошона маъноша ман дидам. Да, мо бой додем. Лекин ҳеҷ хеле мушкили ҷояш нест. خب شما گفتید که واقعا هم بسیار از فوتبالبازان باید در کلوب‌ها بیشتر مشق و تمرین خود رو براه مونند. خب بازیگرانی بودند مثلا در بازی با ازبکستان که عموما تجربه بازی نداشتند ولی به هیئت اساسی راه یافتند. و بازیگرانی بودند که امسال در چمپیونات تاجیکستان همیشه در هیئت اساسی بازی کردند و استفاده نشدند. این رو چگونه شرح میدید؟ این سوالتون من جواب میدم. من خواهش میکردم که هم توی این سوالا کم باشد. این سوالا چی با کی چه خونه بهشت گپ زنید میشه، چی با پیتروف نی سیدروف نی ایوانوف. من حاضر اگر سیدروف مونم بازی با هم میگه چی با فیودروف نموندید. فیودروف مونم چی با این سوالا یکتی من چی داشت میگم любительский саволо, да? Ман факт ҳамин ки масалан бозигароне буданд ки қариб бештар аз курсии эҳтиётӣ дар клубҳояшон ба майдон меомаданд, яъне таҷриба надоштанд, таҷрибаи бозӣ ҳатто дар клуб, вале дар тими миллӣ ҳамчун бозигари асосӣ истифода мешаванд. Да, ман ташо мегӯям. Клубҳои бозешкатӣ, сборнаи бозош бисёр калон фарқ дорад. Баъд ҳамин бозигарое кия мондам من بازی با جهانگیر دوران پرکتیکش نبود، کمتر بود. کامران تورسونوف کمتر بود. همینه مودم چی بکی من اکون فکری من حاضر مربی شده و کار کردم از برای فکری من کی همون بازوبا من همینو تستر تیار میشن. اینو основной бозингарои зборной. Агар ман ҳозир ино ба бозӣ натиям, бозингарои ки Тоҷикистон збор командош бозӣ карду ва практикаш аст монам, уно то марта бозошад тайёр намешен. Ин фоида наметиҳад да уно. Лекин аниноям аз бозӣ монда мерен. Фаҳмдашед? Аз барои ҳамон даврона ҷояшо ман ҳозир бозингар надидаштем. Ҳозир асосии таркибба надидаштем футболист. Аз барои ҳамон ман давай доданам дар кор шанс бозӣ карданаш бараш. Ана мо ҳозир бозӣ ба додем, уно O'zbekiston бунёдкора мураббиаш дид, ана уже бозӣ кардана сар кард. Стартови состава боз кардаш аст. То есть як чиза фаҳмитон ки як казба вақт дар кор, чтобы сборна бурод. Ин сборни кӯча не, сборни маҳалла не. Ин ҳар якта бозингари фикр кардана мондан дар кор. Аз барои ҳамон як казба ман 10 минут мемонам, 15 минут мемонам. Лекин будущи ҳамон оянда ба бозӣ карда мерояд. Лекин ин бояд сабр дар кор. Бале, дуруст аст. Ҳамин гуна аст. Аммо Усмон Қудратович, масалан дар дигар тимҳои миллӣ, махсусан дар назар дорам кишварҳои пешрафтаи футбол, хоҳ дар Осиё, хоҳ дар Аврупо, бозингароне ки дар клуб масалан таҷрибаи бозӣ надоранд ва ҳамеша 90 дақиқа дар курсии эҳтиётӣ менишинанд, умуман ба тими мунтахаб даъват намешаванд. Вале дар мо баръакс. Да, ман да шумо мегӯям чӣ баки уноба ана O'zbekiston катимо боз кардем. 300 та бачаош аст. 300 та бача ҳаст. 300 футболбоз. Аз 300 не, аз 300 та кандидат сборни бас. Номзад барои тими миллӣ. Номзод аст. ина набошад, ина мемонад. Ина моҳба он қадар одам нест. Европа шумо мегӯед ҳар якта позиция ба, ҳар якта 6 7 8 якта позиция ба 6 7 аст. тренер ба вариант аст. Шумо боз накунед, ман боз мекунам, ман боз накунам, дигеш боз мекунад. Мо ба интихоб нест. Мо ба ҳаст кард Усмон Қудратович, шумо сармураббии тими миллӣ воқеан ҳам камчин аст бозингароне ки барои тими миллӣ шомил шаванд. Инро мо хуб медонем ки воқеан ҳам бозингар устуворона дар як мавсим як хел бозӣ карда наметавонад. Як бозӣ хуб бозӣ мекунад, 3-4 бозӣ дигар аллакай бозӣ хуб нишон дода наметавонад. махсусан дар чемпионати имсол ҳамин гуна ҳолат буд. Ба он бозингароне ки мо мегуфтем бояд ба тими мунтахаб роҳ меёфтанд, ҳамин гуна аст. шумо ҳам дар барномаҳои гузашта гуфтед ки воқеан ҳам барои ман футболбозе лозим аст ки як мавсим
باید یک خیل بازی کند که به تیم ملی هم دعوت شود. همین حالت و مشکلی رو شما در چی میبینید؟ این مشکل هیچ نیه. من فکرم که اگر 10 سال پیش ممکن 5 سال پیش همین حاضر کردشتگی کرویا ماها کردشتگی کرویا 5 سال پیش 10 سال پیش سر میکردن بچه‌ها تیار میکردن از برای تیم ملی. فقط من کوکتوش بایگرد استرافشان بایگرد 83 نه ما بچه‌ها تیار کنیم بازی صفتش ببینیم تمرینای صفتش ببینیم گفته اگر آینده öyle کردن بودش öyle کار میکنن ما با حاضر 30 تا 40 تا یا که 50 تا نمیشد 100 تا ممکن 200 تا بچه میشد من با آسان‌تر میشد لیکن ما حاضر همون کارا کردیم تیار کردیم مشکلی هست اینا منم دمان شما سوال داده که چی میگن اینا نگرفتی اینا گرم این تو انا همین کار شدنش در کار بود پیشتر 10 سال پیش اگر همون میشد حاضر دمو میشد کنکورنت способный بچو میشد حاضر ما یعنی مربیان پیشینه بازیگران رو مثلا بسیارتر دعوت نکردن به تیم ملی شما همین رو در نظر دارید؟ چی با مربیو دعوت کردگی کی خوب بود همون دعوت کردگی از برای همون با یک بار میگم که کلوبو نقص مهنت کردنشون در کار کی تیم ملی به کار کردگی مربی استاد همونا دیده تونت من از یک کماندا یک کسانی 3 کس 4 کس گرم من با حاضر همون میفهمم دمان میگن همه سوال که چی با از استقلال میگرید بچه فقط هم تشدگی کی استقلال با بچه نقص جمع شدگی شرایطش هم ناس همیش ناس من از انا کلوب بازیش دیدم من حاضر هیچ کی گرفتن نمیتونم کلوب حتی اونو کوبک گرفت این بسیار کوبکی کلون گرفت دولت کوبکش گرفت و در تاریخ تاجیکستان باری اول بود که یک دسته لیگ یکم برنده جام تاجیکستان شد این بسیار خوب نتیجه هست لیکن من بازش ندیدم تیم ملی به تئوری میامدگی حالی بچه من ندیدم برصد آنها در لیگ یکم بازی میکنن در لیگ اولی نیستن شاید همین تاثیر ممکن لیکن همونو برید یا که وقتی کوبک همون اتاپ رفتشتگی وقت کلوب برید استقلال برید من ازبکستان با بودم حیران شدم چطور برید تماشا کردید بازی رو 90% استقلال تیم ملی چطور کلوب باید داد شما در چی میبینید؟ چطور من هم تخین بچه ها هم تخین قوت کتی من باید میگرم بازی های دوستانه با ازبکستان همی منگول همی یپونی همی بحرین همی چطور باید میگرم شما رو نگران نکرد مثلا همین حالا شما رو نگران نکرد البته من فکر کردم اومدم پرسیدم بچه با زنگ زدم چی با مول بچه باز نکرد گفتن یختی میدان سوز بود اکنون اینو چمپیون شده بودن هر خیل وضعیت تاثیر میکند فکر آدم با لیکن من فکرم کتی تاثیر نکردنش دکور چی با که این بچه تیم ملی هر یک بچه با من نگاه میکنم انا همین کارو تاثیر میکند آسان نیست بچه تیار کردن آسان سوال دادن که چی به شما ازبکستان با باید دادید چی به شما این با باید دادید چی با لیکن دیدن در کار چطور بچه تیار شده تیم ملی به آمدشت است سوال های ما هم به شما تاثیر نمیرساند آخر نه تاثیر نمیرساند من جواب دادم من با این بسیار خوب من جواب میتونم که چی با که همون بالشکو هم چطور بالشکو هر خیل هستن دیلی نه هر خیل هستن لیکن من بالشکو میگم که کیا دلش میسوزد تیم ملی با کیا دلش میسوزد تاجیکستان فوتبالش با کیا دلش میسوزد خلق تاجیکستان با انا همونو بالشک چی به این تو چی به اون تو گپوی نغز نمیزنن گپوی و اونو بالشک نی دلش سوزد مصلحتیت فکرش گوید مهم همسین آمدگی که یک همون فوتبال برداریم افته فوتبال کوشیم افته نه درست است فهمید انا همونو من بالشک میگم کار بسیار وزبین کار آسان نه خب سلامت باشه تشکر زیاد و البته ما باور داریم که وضع تیم منتخب باز هم در سال آینده خوبتر میشه چون که بعد از بازی های سنجشی که با بحرین و امارات هست تیم ملی تا ماه مارت در یگان بازی شرکت نمیکنند چون روزهای فیفا نیستند و سال 2021 یک چند بازی های واقعا هم
гуфта метавонем ки таърихӣ барои тими миллии тоҷикистон аст, чунки бозӣ бо ҷопон, бозӣ бо муғулистон, бозӣ бо миянмар бозиҳое ҳастанд ки як натиҷаи хубро ҳам мо интизор ҳастем, махсусан аз шумо, аз тими миллии футболи тоҷикистон, ва мо ҳамеша бовар дорем ки як натиҷаи хуб ҳам ба даст меояд. Хуб, роҷеъ ба он ки ҳайати тими мунтахаби тоҷикистон ҳафтаи пеш муайян шуд, яъне шумо ҳафтаи пеш аллакай бозингарони тими миллиро барои ду бозӣ санҷишӣ муайян кардед, вале омодагиҳо ҳоло оғоз нашуданд. Хуб, намешуд ки барвақттар шумо гуфтед ки масалан 5 рӯз вақт дорам, як ҳафта вақт дорам барои омода кардани футболбозон. Хуб, чемпионат ҳам ба анҷом расид. бинед да, албатта шумо аз ман ин пеш гуфтагитон ба албатта натиҷаҳо хуб мешуд. Хуб мешуд, 100% худ, да. Чиба ки ман дидаштим бачаҳо шудааст, лекин як команда, як бозингар тез калон мешуд, як кас ба вақт дар кор. Аз барои ҳамон моҳои ҳозир футболомо ҳамтахин вазъият ба ки мо оста-оста боло шудаштем. Тез боло шуда наметавонем. То есть ҳамон көрпачаба нигоҳ карда поя дароз кардан дар кор. Аз ин беғар наметавонед. Дарахта як шинон дедми, имсол ва дашмо мева наметад. Вақт дар кор. Ин якумаш. Дуюмаш, албатта ҳозир ин чемпионат тамом шуда накунум бинед. Шумо гуфтаги барин то марта дамо нест рӯзои фифа нест. Мо рӯзи фифа гуфта ҳамая ҷамъ карда наметавонем. Лекин мо ҷамъ мекунем. Мо раҳбарият карди гап задем, уно бисёр одамои мефаҳмдаги ҳозир декабр баям мо план кардаштем ҷамъ. Майли ҷар ки чет ба боз карда метавон, ки чет ба боз мекунад, уно мо ҷоғ зада наметавонем. Лекин ман худам ҳаракат мекунам, тренерошон карди гап зада, илтимос мекунем, агар ҷавоб додатонанд мо ҷоғ мезанем. Набошад ҳамин бачаҳо карди бозӣ мекунем. Ки кати бозӣ кунемам моҳои бозомо аз ин бад намешед. 5-0, 6-0 мо ҳаракат мекунем боз кунем. Чиба ки бачаҳо метавонад боз карда. Январ баям планомо аст, феврал баям планомо аст, 12-14 рӯз уна ҷамъ кардан ба. Лекин якта мушкиле ҳаст ки бинед, 4 октябр чемпионат тамом шуд. Октябр, ноябр, декабр командаҳо дам мегирад. Истироҳат мекунад. Агар шумо ҳам ҳисоб кунед, агар чемпионати Тоҷикистон худаш 3 ма намегузарад. Чито ино 3 ма дам мегирад. Ино ба 4 октябр чемпионат тамом шудми, мана фикрам аз 20 октябр тамриноҳа сар кардан дар кор. Бачаҳои ёш. Ино бозингар. Дам мегиранд, ки 70 ба даромдан, ки 80 ба соли 80 соли баъд дам мегиранд. Ана ҳозир тамрин нест. Чито ман бачаҳоя ҳозир ҷоғ зада унокати кор карданам дар кор. Уно чито ҳозир мебиёд. Хай мо як ҳафта дар рӯз программа додем, уно ҳамон кор мекунад. Лекин ин бисёр кам. Тими миллӣ ба ин бисёр кам. Бачаҳо тайёр шуданаш дар кор. Ин дуюмаш. Сеюмаш, ҳозир мо аз 29 ҷамъ мешим. Аз 29 даҳум рӯзба боз мекунем Баҳрейн кати. ҳафтум число дар рӯзба боз мекунем. Аз ин зиёд ҷоғ зада наметавонем. То есть 18 рӯз мо мӯлешкати 16 рӯз сбор мешед. То есть 12 рӯзам мо 12 ноябрам боз мекунем. Ин аз барои ҳозир бисёр хуб рӯзо ҳаракат мекунем. Агар ҳозир ино ҳамон додаги программа кор кунад 6 рӯз 7 рӯз нақс спортивная форма мо мебарем Баҳрейн кати. Хуб, ташаккур. ва биёед дар бораи ҳаят гап мезанем. Ба фарқ аз бозие ки бо Узбекистон баргузор шуд, чанд бозингар ҳам даъват нашуданд ба тими миллӣ. Масалан, Умар Шарипов аз дастаи хатлон ки даъват шуда буд дар бозӣ бо Узбекистон, ин дафъа ба тими миллӣ даъват нашуд. Ва албатта мо медонем ки боз чанд бозингари дигар ҳам осеб доранд ки даъват нашуданд ва футболбозоне буданд ки боз ҳам дубора ба ҳаёти тими миллӣ ҳам баргаштанд. Вале боз бозингароне буданд дар чемпионати имсола ки натиҷаҳои хуб ҳам нишон доданд. Биёед як мисол меорем. Ин албатта бозингароне буданд ки натиҷаҳои беҳтар доштанд дар мавсими имсола, вале ба тими миллӣ роҳ наёфтанд. Масалан, дар мавриди Умар Шарипов, футболбозе ки воқеан ҳам мавсими бисёр хуб дошт, дар чанд бозӣ ширкат кард, 17 бозӣ 5 гол зад ва воқеан ҳам яке аз лидерони асосӣ буд. Хуб, боз дар мавриди дигар футболбозон, Далер Ёдгоров аз бошгоҳи футболи Куктош ки як мавсими бисёр хубро пушти сар кард, чун мавсимҳои қаблӣ воқеан ҳам фарқкунанда буданд ва дар 15 бозие ки ширкат кард 4 гол зад ва аз ҳама бештар 6 партоби головар анҷом дод. Хуб, ин бозингарон ҳам ба тими миллӣ то ҳол даъват нашуданд. Ман мехостам назари шуморо дар мавриди ҳамин футболбозон бифаҳмам.
даъват нашудан ҳозирми ёки O'zbekiston кетем? Не, умуман ҳам Ага. мисол Ӯзбекистон ва ҳам бозиҳое ки дар пеш ҳастанд. Умарҷона мо O'zbekiston бояд Бале, даъват карда будем, буровардем, дидем. Ман бозиаш ганда не, но вақт дар кор. Далера ман медонам, бисёр нағз медонам, Ю-23 баям мо боз кард, гол зад, ҳаракаташ аст. Но ҳозир мана фикрам ки аз далер нигоҳ кара Ҷаҳонгир Эргашев нақстар, Камрон нақстар, маҳораташ аст ин бачоя. Дамо ҳаст Шараф усма боз мекараги. ҷойомо кам ки ман ҳамеша ҷозида наметавонам. Дуруст аст, аммо Комрон Турсунов гуфтед дар умуман қариб дар ин сол таҷрибаи бозӣ надорад. Хуб чӣ гуна ба тими мунтахаб роҳ ёфт? Лекин фақат якта ҳамуна сабабаш ки вай бозӣ надошт. Лекин маҳораташ аст. ҳамон вақти бозӣ пас кати боз карда метавонад. То есть гуфтагима карда метавонад бача. Вай ба фақат якти вақт дар кор тамрин кара бозӣ кунад, яла шуда бача мӯред. Аз барои ҳамон мо ҳамин дафъа гирифтем Камрона. Бале. Ва мо умед доштем ки боз чанд бозигари дигар ҳам даъват мешаванд. Масалан Фатлоев аст дастаи Хуҷанд, чун ин сол воқеан ҳам бисёр хуб бозӣ кард, махсусан дар бозиҳои ахир. Хуб ман дар бозии ЦСКА ё клуби марказиро дар назар надорам ва бозиҳое ки пештар буд Фатлов бисёр хубтар бозӣ кард ва лидери даста ҳам буд. Акнун Фатлоя ман 2 рӯз пеш дидам, гап задем, тренажёр рафтагомова. Ман дидам ҳозир Ҳиндистон рафтагисам. Бошгоҳи Чиная рӯзи дигар сафар мекунанд. Вот. Гап зада гирифтем, ман гуфтам хафа неми ту? Ман ту ҷоғ назадашем. Не гуфт кай ҷоғ занед ман мебиём боз мекунам. Бисёр бачи чӣ то гӯям ақлнок бад вазъията мефаҳмдагӣ ҳамтахин. аз барои ҳамон одам хоҳиш мекунад, ҳар як мураббӣ хоҳиш мекунад ҳамчунин бозингаро кати кор кардан ба кадом мефаҳмад профессионал. Да. Лекин шумо якта чиза фаҳмедон ки ҳама чиза вақти соаташ аст. Вақти соаташ аст. Имрӯз ин бозингар, пага вай бозингар. Кай ки ман мебинам што ҳамон бозингар да ман дар кор, ҳамона албатта ҷо мезанам. Лекин моҳо тими миллӣ ба намешуд ки 5 каса ман ин дафъа ҷо задам, баъд 5 каса алиш карам, дига 5 каса ҷо задам. Якта мумкин, чӣ ба ки ин тими миллӣ клуб ба кунед мешудагист. Тими миллӣ. Хуб, умуман Усмон Қудратович, намешуд ки дар бозиҳо муқобили Баҳрайн, Амурот футболбозоне ки дар бозӣ бо Ӯзбекистон бозӣ накарданд, боз бозингарони дигар даъват шуданд, то шумо фаҳмед ки воқеан ҳам онҳо омода ҳастанд ки ба тими миллӣ мисли ки Умар Шариповро даъват кардед, тайёр ҳастанд ё на? имкон буд? Имкон ҳаст ҳамошонба, лекин ман ҳамон бозии Ӯзбекистона дида, Бахрейна бозеша фикр карда, ман ҳозир як бачи нава Мумина ҷоғ задем, Забирифа, ҳамон позитсия ба ман фикрам ки акун чӣ то гӯям, забони футбол ба ҳамон асосӣ нуқта ба ман якта бозингара нава ҷоғ задам. 5 кас 6 кас як кас нав шуд. ҳамон бачая ман дидани ман ҳозир чӣ то бозӣ мекунад Амирбек кати диёшон. Акун система мумкин алиш карданомо, схема мои алиш карданомо, ҳамон Мумина ҷоғ задани ман. Чӣ ба ки кораш бисёр хуб, ман агар вай гапама мана фаҳмад, чӣ кор карданаш дар кор, ман оила мекунам вай худаша нишон дода яла шуда рафтанаш мумкин. Агар мо ҳам такаратонем ин бисёр калон як қадам мешуд. Бале. Хуб, Хуршед Бегназаров бо сабаби осеб агар хато накунам ба тими миллӣ ҳам даъват нашуд. Футболбози бо таҷриба. Аммо бозингарони дигар ҳам ҳоло дар ин мавқеъ ҳастанд ва махсусан аз Хуҷанд. Хуршид ҳозир пояш оператсия шуд. Миниск аз барои мо вай даъват накардем. Лекин ин позитсия ба ҳозир мана якта хурсанд мекардаги ҷоям, ҷояш ки ин бозӣ ба ҳозир вақт дад Ханонов бисёр нағз худаша бисёр хуб боз кардаш аст. Вай ба яктека вай дар кор хладнокровие худаша вай кардан. А так бисёр вай бо позитсия ба дамо ҳозир Зоир бисёр хуб яла шудаги Ҷорабоев. Ман оила мекунам ки вайам ино диёшунам чӣ то гӯям, ҳозир бозингари нағз. Так што ҳамин позитсия ман ба яктека сустар буд, ҳозир дахолам бачаҳо нағз боз карданашон дар кор. Ҳамин позитсия. Дар мавқеъи дарвоза қиёс ба бозӣ бо Ӯзбекистон Муҳриддин Ҳасанов даъват шуд ва
албатта Қурбонали Бобоев ки онҷо ба тим буд аз ҳаят берун шуд ва Муҳриддин Ҳасанов. Боз киҳо буданд ки метавонистанд ба тими миллӣ шомил шаванд ки имсол бисёр баромади хуб ҳам доштанд дар розабонҳо? ман аз ҳозир албатта ҳамин сеяша дидаштем. Рустам, Шохрух и Мухриддин. ҳамин сеяшон дахалам нағз бача. дар мавриди Беҳрӯз Хайриев чӣ метавонед гӯед? Дарвозабони Истаравшан. Беҳрӯз ман вақти яхти кор карда будам, но ин бачаҳо дахалам нағзтар. Беҳрӯз мебинем ин бозии оянда ба чӣ бозӣ мекунад. Лекин медонед ми чӣ да? Амин сборниба як чиз ҳаст ки критерий, талабаш аст да, талаб. Мумкин мисол қади дарвозабон мисол як ҷой ба 190 шуданаш дакор, а 190 пас намегиранд. Як ҷой ба 185. Ин тими миллӣ бачаҳои чӣ гӯям, ман ана Хитой кади боз кардем, ҳар якта бача 190 қадаш. Моҳо қадому пастар, лекин мо чӣ уна бурида метавонем? Аз бари ҳамун ба яраша ман бачаҳоят тайёр карда бурданам дар кор. Ҳар хел вазъиятҳо аст. Беҳрӯз нағз истод. Ман дидам чанд та пеналтия гирифт, чанд та бозоба бисёр хуб тӯпҳоя гирифту команда бурид. Ман дидаштем вай бача. Оянда мумкин чӣ ба не? Ана худи ҳамун вайбарин Забиров Абдумумин барин мама чанд кас гуфт бинед ман ҳа гуфтам, лекин ман мебинам ҳамеша. Дидам бозиш кай ки тайёр шуд. Хотя вай бача худашам фикрашам то буд ки чӣ ба мана ҷоғ намезананд. Ман нигоҳ кардам ки кани асабаш сабраш мерасад минеме. Ҳозир тайёр шуд, акун да фикри ман ки ана ҳозир вақташ омад, мо даъват кардашем. Хуб, ғайр аз ёрдамчиёни шумо, боз киҳо барои интихоби ҳайати тими миллӣ ба шумо кӯмак мекунад? Ҳакамо, инспекторо, мураббиё кати ман гап мезанам. Аз кадом ҷиҳат онҳо кӯмак карда метавонанд? Ман да оно мегӯям, бинетон кадом бозингаро якта дута бозӣ як хел бозӣ мекунад, ёки шӯхӣ намекунад, ёки гапи ганда намезанад, тартиб интизомаш ҳастми нестми, пас дода метавонадми неми, ҳаракаташ каломе, там мумкин агар забони футбол ба 10 километр метавонадми 7 километр метавонад. То есть ҳамин чашм кад нигоҳ кунедон ки кани бозӣ мо ба ҳамун тоғри мебиёд. Уно мегӯянд ин нақс ман рахмат, лекин барибир бо худам ҳамуна мебинам. Бале, дуруст аст. Хуб, бозиҳое ки дар пеш ҳастанд муқобили Баҳрайн ва Амурот то кадом андоза муҳимтаранд барои тими миллии Тоҷикистон? Дуяшам муҳим аст. Аз барои тайёргарӣ чӣ ба ки мо ҳозир аз 29 сар кунем, як 4 рӯз 5 рӯз мо худомо диломоя тайёр мекунему, баъд вайе метем, нагрузкоя метем. ҳамун Баҳрейн ба раҳбаро катиам гап задам, ҳамун ки кати гап задашем, ман масъулиятнок одамо кати гап задашем, ман дидаштем ки ҳама чашмошон ҳам фикрошон ки мо буриданомо дар кори ин бозоя. Ман ин кора мефаҳмам, ман худам ҳам хоҳиш мекунам ки бурем, ҳаракат мекунем ҳамин бозоя буридан ба. Лекин Баҳрейн команда хубтар аз Амурот. Эмират дида Баҳрейн хубтар. Ду бозӣ ҳам доштед шумо, агар хато накунам, бо Баҳрейн? Як бозӣ он сол, 19 сол, ана ҳамин декабр ба баъд аз отпуск мо бачаҳо, ман ҳоли кам бачаҳо намедонистам, рафта будем, мо 5-0 бозия бой дода будем. Лекин бисёр тез бақувват бачаҳошон мебинем ин дафъа чӣ мешавад, ин дафъа чӣ бозӣ мекунем, мунокати бозӣ мекунем, Эмират ба бозӣ мекунем, ду бозӣ ҳам дамо Эмират ба мешавад. Ҳаракат мекунем, буридан ба нағз бозӣ нишон додан ба бо бачаҳояк мебинем. Ташаккури зиёд аз шумо. Фикр мекунам боз ҳатман дар ҷараёни машқу тамринҳо агар воқеан ҳам имкон шуд, рафти омодагии тими миллиро ҳам як гӯем ки ба бинандаҳо ҳам пешкаш мекунем ва албатта аз забони шумо ҳам мешунавем ки то кадом андоза футболбозон ҳоло омода ҳастанд ки дар ду бозии санҷишӣ ширкат кунанд ва воқеан ҳам ба шумо барор мехоҳем дар ду бозии санҷишӣ. Ва ташаккури зиёд ки ба барномаи 90 дақиқа ташриф овардед ва роҷеъ ба чанд савол, ба чанд албатта мушкилии тими миллӣ, бартарии тими миллии Тоҷикистон гуфта гузаштед. Рахмат. Ташаккури зиёд. дӯстони азиз, ин барномаи 90 дақиқа буд ки доир ба
ҳайати тими миллии футболи тоҷикистон роҷеъ ба ду бозӣ дар пешистода ки санаи 7 ноябр ва 12 ноябр дар шаҳри Дубай баргузор мешавад бо албатта ҳарифони тими миллии Баҳрайн ва Амороти Муттаҳидаи Араб бо сармураббии тими миллии футболи Тоҷикистон Усмон Тошев гуфта гузаштем. То барномаҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед.